Салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси 33-ро меомӯзем ки ин мавзӯъ ба ченики редиинии кунҷ бахшида мешавад. Чунон ки маълум аст, кунҷҳоро бо градусҳо, дақиқаҳо, сонияҳо чен мекунанд. Ин воҳидҳои ченакӣ бо якдигар муносибатҳои зеринро доранд. Имрӯз бошад ҳамроҳи шумо мо он ченакҳое меомӯзем ки ченики кунҷи редианӣ ном дорад. Ғайр аз ин ченакҳо боз ченаки кунҷҳо ки редиан номида мешавад истифода бурдан мумкин аст. Кунҷи марказие ки дарозии камони ба дарозии радиуси давра баробар ба он мувофиқ меояд, кунҷи 1 радиан номида мешавад. Ба кунҷи 180 градус ним давра, яъне камони дарозиаш L-ро ба PR баробар мувофиқ меоянд ки он мувофиқан ба L баробари PR баробар аст. Барои ёфтани ченаки редиании ин кунҷ дарозиаш L-ро бо дарозии радиусаш R тақсим кардан лозим аст ки он L тақсими R ба P баробар аст. Пас ченаки редиании кунҷи 180 градус ба адади P баробар мешавад ки дар ин ҷо P радиан мебошад. Аз ин ҷо радиании кунҷи 1 градус ба P тақсими 180 градус баробар аст. ё ин ки 1 градус ба P тақсими 180 радиан баробар шуда метавонад ки 1 градус тақрибан ба 0,1017 радиан баробар аст. ё худ 1 радиан ба 57 градус тақрибан баробар шуда метавонад. Биёед ҳамроҳи шумо якчанд мисолҳоро дида бароем. Шарти мисоли якум чунин аст. Ченаки редиании кунҷ дода шудааст, онро бо градусиаш ифода мекунем. Мисоли якум. Дар шарти мисоли якум чунин омадааст. Ченаки редиании кунҷ дода шудааст, онро бо воситаи градус ифода намоед. А P тақсими 9 ва Б 12P. мо бояд қимати редиании ин кунҷҳоро ҳамроҳи шумо ёбем. ҳал мекунем, яъне ба мо қимати редиании кунҷ дода шудааст ки қимати градуси онро табдил медиҳем. А P тақсими 9 ин баробар аст. Ба ҷои P мо 180 градусро мегузорем ва қимати градуси онро мувофиқа ҳисоб мекунем. баробар аст ба 180-ро ба адади 9 тақсим кунем, адади 20 градус баробар мешавад. Айнан ҳамин тавр 12P-ро бо қимати градусиаш иваз мекунем. Пас 12P ин баробар аст ба 12 зарби ба ҷои P 180 градусро мегузорем ва 180 градусро ба адади 12 зарб карда қимати градуси онро мувофиқан чунин ҳосил мекунем. Қимати градуси ин адад ба 2160 градус баробар мешавад ки ин мисоли якум ба ҳисоб меравад. Мисоли дуюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли дуюм чунин омадааст. Кунҷе ки ченаки радианияш ба ифодаи зерин баробар аст, бо градусҳо ифода намоед. Дуюм. дар ин ҷо дар шарти А 0,2 радиан навишта шудааст ва дар шарти Б бошад минуси 1 тақсими 3P оварда шудааст ки мо бояд ин қиматро бо қиматҳои градусиаш ифода намоем. ҳал. А-ро менависем. 0,2 радиан ин баробар аст ба хеле ки маълум аст, 1 радиан ин баробар аст ба адади 57 градус. Пас 0,2 радианро мо ба 57 градус зарб карда қимати онро ҳисоб мекунем. яъне 57ро ба адади 0,2 зарб намоем, адади 11,4 градус ҳосил мешавад. онро чунин менависем. қимати радиании 0,2 ин ба 11,4 градус баробар аст, ё ин ки инро ба 11 градус ва 4 минут баробар кардан мумкин аст. қимати Б-ро ҳисоб мекунем. дар шарти Б чунин омадааст. минуси 1 тақсими 3P бо воситаи қимати градусӣ ифода карда шавад. минуси 1 тақсими 3-ро менависем. ба ҷои адади P 180 градусро зарб мезанем. пас 180 градусро ба 3 тақсим намоем, ба минуси 60 градус баробар мешавад ки ин мисоли дуюм ба ҳисоб меравад.
мисоли сеюмро дида мебароем. дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: кунҷи альфаро бо радианҳо ифода кунед. дар ин ҷо ду мисол навишта шудааст. мисоли а: альфа баробари 10 градус мебошад ва б бошад ба альфа баробари минуси 60 градус дода шудааст. мо бояд қимати радиании ин кунҷро ифода кунем. ҳал мекунем. чӣ хеле ки маълум аст, мо бояд ҳангоми ба радиан гузаштан пи тақсими 180 градус зарби альфаро истифода барем. ин формуларо истифода карда чунин менависем: пи тақсим 180 градус ин баробар аст ба 10 градус. чӣ тавре маълум аст? 180 ва 10 бо ҳам каратян онро ихтисор намуда ҳосил мекунем ки натиҷаи он ба пи тақсими 18 радиан баробар мешавад. мисоли б-ро айнан мисоли а ҳал мекунем. минуси 60 градусро ба ифодаи пи тақсими 180 зарб мезанем. пас пи тақсими 180 ҳангоми ихтисор кардан ифодаи зеринро ҳосил мекунем 1 ва 3. дар натиҷа минуси пи тақсими 3 ҳосил мешавад ки ин натиҷаи мисоли сеюм ба ҳисоб меравад. мисоли чорумро дида мебароем. дар шарти мисоли чорум чунин омадааст: аломати ифодаро муайян кунед. менависем мисоли чорум. дар ин ҷо ду ифода дода шудааст ки яке аз онҳо а синуси 5 тақсими 6 пи ва дар шарти мисоли дуюм бошад косинуси 0,9 дода шудааст. мо бояд муайян кунем ки аломати ин функсияи тригонометрӣ мусбат аст ё манфӣ аст. аломатҳои ё ин ки хосиятҳои функсияи тригонометриро истифода бурда онҳоро муайян мекунем. синуси 5 тақсими 6 пи ин баробар аст ба синуси 5 тақсими 6 зарби ба ҷои пи 180 градусро мегузорем ва чунин ифодаро ҳосил мекунем. синуси 6 ва 180ро ихтисор карда ҳосил мекунем ки қимати он 5ро бо 30 зарб кунем 150 градус ҳосил мешавад. чӣ хеле ки 150 градус дар чораки дуюм воқеъ аст, пас қимати адиди он мусбат мебошад. қимати дигари радиании онро бо воситаи градус ифода мекунем, қимати градусиаш, ва аломати онро муайян мекунем. косинуси 0,9 радиан ин баробар аст ба косинуси 0,9 зарби 57 градус зарб мезанем, баро ин ки 1 радиан ба 57 градус баробар аст. косинуси ҳангоми 0,9ро ба адади 57 зарб кардан тақрибан адади 51 градусро ҳосил мекунем. пас 51 градус ин дар чораки якум воқеъ аст. дар чораки якум аломати синус мусбат мебошад ки ин мисоли чорум ба ҳисоб меравад. мисоли панҷумро дида мебароем. дар шарти мисоли панҷум чунин омадааст: қимати ифода ҳисоб карда шавад. 2 зарби синуси пи тақсими 3 ҷамъи тангенси пи тақсими 4. талаб карда мешавад ки қимати ифодаи ин ададӣ бояд ҳисоб карда шавад. ҳисоб мекунем. мувофиқи ҷадвали баъзи функсияи тригонометрӣ қимати ададии ин ифодаро ҳисоб мекунем. 2 зарби синуси пи тақсими 3 ин ба реши квадрати аз 3 тақсими 2 баробар аст. ҷамъи тангенси пи тақсими 4 бошад, қимати адиди он ба адиди 1 баробар аст. пас ҳангоми 2ро бо 2 ихтисор кардан реши квадрати аз адади 3 ҷамъи 1 ҳосил мешавад ки инро ба ҷои он ифода ҳосил мекунем ки ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. мисоли шашумро дида мебароем. дар шарти мисоли шашум чӣ омадааст: қимати ифодаро ёбед. мисоли шашум талаб карда мешавад ки 2 зарби синуси пи тақсими 4
минуси 3 зарби тангенси пи тақсими 6 ҷамъи катангенси минуси 3 пи тақсими 2 ва минуси тангенси пи. қимати ададии ин ифодаро бояд ҳисоб кардан лозим аст. Пас ҳал мекунем. хеле ки мо ҷадвали функсияи тригонометриро медонем, онҳоро истифода карда қимати ададии ин ифодаро ҳисоб мекунем. 2 зарби синуси пи тақсими 4 ба реши квадрати аз 2 тақсими 2 баробар аст. минуси 3 зарби тангенси пи тақсими 6 ба адади реши квадрати аз 3 тақсими 3 баробар аст. ҳангоми катангенси минуси 3 пи тақсими 2 будан аломати он ба пеш нависта шуда, қимати адади он ба адади 0 баробар аст. минуси тангенси пи бошад ба адади 0 инчунин баробар аст. пас ифодаҳоро сода карда ҳосил кардан мумкин аст. 2ро бо 2 ихтисор мекунем, 3ро бо 3 ихтисор карда қимати ададии реши квадрати аз 2 минуси реши квадрати аз 3ро ҳосил мекунем ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. биёед мисоли ҷамъбастии мавзӯъро дида бароем ки он ба мисоли ҳафтум бахшида мешавад. талаб карда мешавад ки қимати ифодаи зерин ҳисоб карда шавад. синус квадрат пи тақсими 4 ҷамъи синус квадрат пи тақсими 3. талаб карда мешавад ки қимати ифодаи зерини додашуда ҳисоб карда шавад. онро ҳисоб мекунем. ҳал менависем синуси квадрат пи тақсими 4 ҷамъи синуси квадрат пи тақсими 3 баробар аст ба, дар дохили қавс квадратро иваз мекунем. синуси пи тақсими 4 дар квадрат ҷамъи синуси пи тақсими 3 дар квадрат. қимати ададии онро мувофиқи ҷадвали функсияи тригонометрӣ ҳисоб мекунем. синуси пи тақсими 4 ба реши квадрати аз 2 тақсими 2 баробар аст. онро ба квадрат мебардорем. ҷамъи синуси пи тақсими 3 ба реши квадрати аз 3 тақсими 2 баробар аст. онро ба квадрат мебардорем. ва ҳангоми ба квадрат бардоштан ё ин ки табдил додани ин ифодаҳои зеринро ҳосил мекунем ки он мувофиқан ба 2 тақсими 4 ҷамъи реши квадрати аз 3 ба 3 баробар аст 3 тақсими 4 ё ин ки ин баробар аст ба 5 тақсими 4 ин ба 1/125 баробар аст ки қимати ададии ин мисол ба 1/125 баробар карда шуд. барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза ба шумо якчанд мисолҳо ва масъалаҳо пешниҳод карда мешавад ки онҳо дар поён оварда шудаанд. бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. хайр то дарси оянда муваффақ бошед.